дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабинии идона бахшида ба рӯзи таъсисёбии милитсияи тоҷик дар маҷлисгоҳи шӯъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав бо иштироки кормандони милитсия ва дигар роҳбарони корхонаву ташкилот баргузор гардид. Сараввал роҳбарияти ноҳияи шаҳри нав тамоми кормандони милитсияро бо ин рӯзи иди касбияшон муборакбод гуфта қайд намуд, ки мақомоти корҳои дохилии ноҳия кафили амният ва сулҳу суботи минтақа буда барои ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, тинҷиву оромии рӯзгори халқ ва пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ саҳми босазо дорад. хизмати кормандони милитсия дар таъмини ҳаёти осудаи мардуми заҳматпешаи диёр ва устувор нигоҳ доштани пояҳои давлати демокративу ҳуқуқбунёд беандоза мебошад. баъдан намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳринав баромад намуда қайд карданд, ки ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳринав бо фаъолияти пурсамари худ дар кушодани ҷиноятҳо ва пешгирии он ҳамеша маҳорати баланди касбӣ нишон медиҳанд ва дар иҷрои вазифаҳояшон содиқ мебошанд. роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳринав аз хизматҳои шоёни муҳофизони тартиботи ҷамъиятӣ изҳори сипос намуда ба якчанд кормандони милитсия рутба, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои қадрдон тақдим намуданд. дар ҳақиқат вазифаи пуршарафе, ки давлати Тоҷикистон ва ҷамъият ба дӯши кормандони милитсияи тоҷик вогузор намудааст, пеш аз ҳама таъмини волояти қонун, тартиботи ҷамъиятӣ, амнияти комили шаҳрвандон ва ҳимояи сохти конститутсионӣ дар тамоми қаламрави Тоҷикистон ба шумор меравад. дар охири чорабинӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи фарҳанг ва хоҳандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шаҳри нав як барномаи ҷолибу рангин, ки пур аз таронаҳои ватандӯстона иборат буд, пешкаши аҳли Толор гардид.